ҳамаша рӯй дорам бигем. Ба ватан сафар дорем, гуфтем ида дар ватан бигзаронем. Салому алейкум бача. Ман душанбе. Чӣ ҳолатҳо шид, барои чӣ гуфтем видеоро то охирша тамошо кунед? Гапҳои муҳима охири видеода мондем. Бача тоҷик кор кунӣ. Бародарҳо ҷо нашид гардонданашона ки пешаи самолёт дар омадан бигем да аҷа. Сози хубӣ? бачаҳо бисёр будем хайчи хела муҳима гапи хабарора хеле ташува. Ҳами агар ки документам парсам нишон метен мегзарен мерем ва нафарҳое ки документам надоре шумора нафарҳое ки вайни билет дорен вайни билетона лайка бучики. Салому алейкум мардами муҳоҷир, мардами тоҷик. Иншаллоҳ ки хубен дар ин ғарибиҳо. Ба ватан сафар дорем, гуфтем ида дар ватан бигзаронем. Бо дар интернетҳорам бигем дидестем ки меган мардума гардондест яна гап хабар бисёр. Иншаллоҳ ҳамаша нишон дода шумода мерем ва нафарҳоерам ки аэропорт омадед ва рафтаниан одӣ карда то охири видеоро тамошо кунем мефаҳмонем. Нафарҳое ки тамошо дорен лайка биҷиқен ки видео паҳн шава ва обуна шидан ҳаёт наброре. Рекламаҳоро мемонам, метавонед ки истифода барен ба дили пир ва студентчески кадоми дар кор мешава метавонед дар авиакасса муроҷиат кунед. Мо дар роҳи сафед мардами депорт овардам. Аэропорт омадед вада. пеш меовардани хеле зиёд намеовардан ака. Яъне чӣ маъно дора ки тафтиш зиёд ай. Барои ҳам тест рӯӣ кардестиям. Бале. Аэропорта будем бигем и бародар қати хеле ҳам суҳбат шидем. И ай Марокко Франсия билет мегира пересадкаш Москвада. Миёя Россия ки бигем ки визаш маҳкам Франсия рафтанда ҳамиҷода мемона аэропорт даним аэропорт омадед вада я моҳ зиёд шид бигем ҳамиҷода агар не да у давлатҳо ко криптовалюта даним аздада криптовалюта кор мекард иҷода ҳама маҳкам бигем картҳо дига ҳамихе мемона билет плирам намеёва неми телешкора медарора хай 100 рубли метяна хай иншаллоҳ бо ватаношон мерава мегем да ҳамаша рӯй дорам бигем. Бале ҳамин нафарҳое ки бе документи қапидан дар раҳ рӯ дар метро спецприём бурдан баъдан ай спецприём оварда рӯй кардест. Дар якум этаж багажҳоро супориден айдм этаж ҳама вақт таможня дар омадан аэропорт омадед ва айдм этаж мешава. ва и бародарам клуб билет дора худам клуб гирифтагем барое ки душанбе қиматтар клуб мерам иншаллоҳ бо мошин хади майда душанбе мерем. Билета чанд хариди ака? 200 гирифтем. бале то ида билетҳо қиматтар баъдан арзонтар мешавад. омади документ пурсидан ака? ака даромадгоҳда паспорт регистратсия мепурсаву дига ягон чӣ намеган. яъне ки шуморо пурсидан документ доштен беташвиш гузаштен. нафарҳои бедокумент оромона биёен агар ки пурсан ҳеҷ чӣ намеган ва нафарҳое ки документ надорен бигем ки билете ки харидорӣ карде ҳастан инҷа бародарҳое ки телефон мекунед иншаллоҳ ай мошин фароварде мегирам ба дили пир мегзаронам. хай бо мерем нишон дода пешаи таможни дар омадан пасадишни метантон дар болои ами лазер бигем неми QR кодча мемонем ҳуй мешава. ака худут мегзарӣ ҳамо QR кодчамон не болода ака анамҷода медароен баъд мерен рост таможни мегзарен. таможнира гузаштем бигем иншаллоҳ ки дар онлайн табло даромадгоҳи рейси клуба дар самолёти шитана барора мешинем. ва и бародарам дидем шинохнон гуфтем ки як суҳбат кунем худаш бо фаҳмона. салому алейкум бародар. ва алейкум ассалом. хуби тенҷи акаҷон? шукрунай худо. клуб парвоз дорем. иншоллоҳ. як чиша мепурсам ака мақсад дар интернет тамошо мекарди хабарҳоро. дар интернет хабарҳо чӣ хел буда омаден ай пеш диден чӣ хела? хай мақсад дар ҳамон интернетам ки баъзе ҳолатҳо мақсад тамошо мекунем баъди кор мешади гап ака чӣ хеле ки худтон гап мезаде дар ҳамон интернет ҳамон ҳолате ки омадем чӣ хеле ки гап мезадед ҳамон гап ҳамон хабар оромона тин саломат
аусунам омадесиян аиснам рафтесиян ҳоли ҳамаи ҷо дар хали гап овоза ва комментария ки аэропортҳо баста мешава мардум мегардонан аэропорт омади чӣ кара кайда дар омади таможнира дарвоза ҳаст мо омадем я таможнида 100% гузашта ягон камути нест хай ҳамин паспортҳоро як мебинам метан ягон ису ягон камути беҳтарин акаҷон яъне ки и тарафам рафтан орумона ба дили пур метавонед биёед нафарҳое ки омаданаян яхтумам рафтаистам видео карда бо иншаллоҳ омадандам видео мекунам ҳама гузашт 100% парвоз мекунам беҳтарин суханҳо нафарҳое ки дар ғарибиянд чӣ гуфтани нафарҳое ки дар ҳамин ғарибӣ ҳастаи ёру бародарои мо ҳастаи мақсад хешу таборо ҳастанд ай ки мо мехоҳад ки мақсад ватан рава марҳамат инами айнами муроҷиат кунана бо ака қати ҳамсӯҳбатам шида мега ҳамин гап хабаро мардум дар тарс дига як 60 нафар ташвиша бовар кунем бачаҳо ки бисёр будем хай чӣ хела воҳимаи гапи хабарора хеле ташвиқорам иншоалло мамехело мо ина оромона соқу саломат катинаи бародарем ягон гапи хабар нест ҳама 100% соқу саломат ина моро гусел мекунад мехезем мерем катишон боше барои маълумот ака гап нест ҳазор раҳмати калом барои хизматотон барои ёрдамотон сози хубӣ душанбе мерӣ россия маъқул нашид билета чанд гирифте ака билета 60,000 общий бигем общий кати дута взрослый бачам ятага духтарам омаде аэропорт чиқалай тафтиш ёки 100% ранги пешина орумона биёям ягон тафтиш накардам вообще даже напурсидам шумо мақсад ҷо мерем ҷо намерем беҳтарин яъне ки дар ютуб оли бисёриҳош воима мекунанд мардум дар ташвиш айда дига ما هم خیلی فکر میکردیم اومدیم که تینجی همونی است غزل اجدن بچه ها خطی بودکان خطی صبح سلامت گذاشتیم همه سب توی جد دمادت بر دوشنبه سامان ایرک بله بهترین فرزندی خطان بله شیرین نکن بوده که شیرین چشم نرسته مرجان نام دارم مرجان باشی سلام نکن خیلی تماشا میکنم برای بله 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 خود این دفعه کنه بی خاطری خودش لایک می‌کنه بگی چه این خیلی لایک بهترین خیلی خدمت وطن رفتم صبح سلامت رویم راست مردم غریب مردم موجود یگان چی نمیگه مردم موجود خیلی بچه‌ها دوان وطن گابون باشه کدام کی وطن را کی یگان تشویش نیست بچه‌ها سلامت و آرامانه بیم بلیتتون رو بگیریم با حضور نمیاکا بلیت جا ایامی بلیت بگیریم 100% یگان چنیز با خودش قطعی موناینا بلیت هم بگیریم خودش قطعی مون میره با توزال اجدان مقصد بیاییم اگر کدامی داکی به تشویش رفتن بگیریم که کدامی کار کردنین داکیومنتتون رو 100% کنیم کار کدام بیاییم همه شلو تیر میشه یگان وقت زیر نشه یگان وقت سر خام نکنیم اینجا پیش سامالیوت در اومدم با رучноёра як бори дига дидестиам чанд бародарҳо ҷонашид гардонданашона ки пешаи самолёт дар омаданай будем да инҷа шукри аллоҳ ватан омадем ва дар ватан қарор дорем ва чӣ ҳолатҳо шид барои чӣ гуфтем видеоро то охирша тамошо кунед гапҳои муҳима охири видеода мондем аввалан дар ҳамин масъалаи видеое ки пешаи суҳбат кардану мондум ай уҷарам ай сабаби ручнои калон будан гардонданд бигем ки пешаи регистратсия гузаштан як бор як бало карда ҷо кардан иҷоза додан пассадашни додан таможнира гузашт вале пешаи самолёта шиштан гардондан барои ҳамин ручноиётона майда бигирен хубтара 10 кило иҷозатай уралда вале ҳаҷмаш майдаmu оҳане ки буд ҳавайда ҷо шава бояд ва баъдан бигем задерш кашид 10:05 бояд парвоз мекардем 11:40 парвоз кард ва дар самолёт таможнира гузаштан чандин бародарҳоро дидем гуфтанд дар аэропорти Кулоб мефароем суҳбат мекунем ҳамин расчот буд ки аэропорт мебароем ва бародарҳо хати як видеои дига мекунем ва ба ҳам ҷамъбаст мекунем видеора вале чӣ ҳолат шид бигем ки нафарҳое ки тамошо доранд ҳастанд гапҳое ки дар ютуб гуфтан наметонем барое ки дар худмон проблема нашава вале баъдан бигем Айкулоб 5:40 самолёт фаромад Айкулоб баъдан восе
гдета соатҳои 5 гузаштагӣ баромадам ба Душанбе омадам. чӣ ҳолат шид? Ҳамин нафарҳое ки мебинем, агар хоҳе ки проблема нашава тезтар барои ранги машаб не ришотона паст кунен ва нафарҳое ки вайни билет дорен, вайни билетона нафарҳое ки вайни билети якбачага дорен, вайни билети якбачагатона ёки ду фарзанд дорен, ёки инвалиди документ, ёки студент чизки ҳамон варақаотона қатитон бигирен, ёки нафаре ки встречат кунем мебиёя қатиш биёра хубтаре ки ранги ма саргардон намешен. ва аэропорти Кулова дар назар дорам. Ака аэропорти Душанбера намедонам, вақтам рости зиёд истодани нестам. Ами ида мегзаронам, иншаллоҳ ки бо парвоз мекунем ва айс рафтанам бо сиёмка мекунам. Иншаллоҳ шумода нишон медиҳам. ва фикрам нафарҳое ки тамошо дорам мақсад ма фаҳмидан ки чӣ ҳолат шид. боқи паноҳи Аллоҳ миннатдору марҳаматон бошен.